салом алайкум дӯстони азиз, ҳамватанони гиромӣ. Имрӯз 25 январи соли 2022 дар шаҳри Кӯлоб ҷашни сада қайд карда шуда истодааст ва дар ин ҷо чуноне ки шумо мебинед, тамоми муассисаҳо ҷамъ шуданд ва дастовардҳои худро ба намоиш гузоштанд. Аз ҷумла дар донишгоҳи давлатии Кӯлоб ҳам дар ин ҷо дастовардҳо ва намунаи дигари хӯрокҳои миллиро ба намоиш гузошта шуданд. Дар ин ҷо дастовардҳои варзишии донишгоҳ мебошанд, ки тамоми ин медалҳо аз ҷониби донишҷӯён дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ ба даст оварданд. Иҷа муаллим ягон кадом масалан медалҳо ҷуҷитсу футбол мусобиқаҳои байналмилалӣ кадом байналмилалӣ сета чорта панҷта байналмилалӣ ҳамчунин фаҳмо ҳамчунин аз ҳамин факултет қайд кардан ба мавриди аст, ки Бон Латипов чемпиони ҷаҳон оид ба бале варзиши размӣ ва ин Бинои Раҳимов ҳам чемпиони ҷаҳон буданд дар намуди Каримов Хизралӣ ҳамчунин бале аз намуди ҷиуҷитсу чемпиони ҷаҳон аз ин факултети тарбияти бале Сагизов Бахтовар ва дигарҳо. Хай дар ин ҷо намуди он донагиҳо ба намоиш гузошта шудаанд. Хай намуди нонҳое ки масалан мо дар муҳити хона тайёр мекунем, омода мекунем. Ҷашни сада аслан ҷашнест, ки 100 рӯз пеш аз Наврӯз ҷашн гирифта мешавад. Дар замонҳои гузашта масалан як рӯзро як рӯз ҳисоб мекарданд ва шабро алоҳида ба ҳамин хотир як шабонарӯзро 2 рӯз ҳисоб мекарданд. Ба ҳамин хотир 50 рӯз пеш аз Наврӯз ҷашни сада ҷашн гирифта мешавад, ки ин оғози кишту кор, ин оғоз дарак медиҳад аз баҳор ва таърихи ин ҷашн аз замони шоҳ Ҳушанг сарчашма мегирад. Кӯб бача як тараф дар ин ҷо ҳунарҳое ки аз тарафи парки технологии донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба намоиш гузошта шуданд. Инҳо мебошанд, ки масалан физика математика масалан кадом ихтисос физика математика бад методика технологияи фаҳмо ана дуторча сандуқ бале аз ин тараф нишони миллӣ кандакори шудааст. мухпар ки дар масалан ҳангоми нонпазӣ мо метавонем ба инҳо гул биандозем. ва ҳунарҳое ки аз тарафи парки технологии донишгоҳи давлатии Кӯлоб имрӯз ба намоиш гузошта шудаанд. ин китоби шумо аст? Китоби муаллима махсус оид ба ҳунарҳои мардумӣ нав аз чоп баромад. Муборак шавад муаллима. саҳми муаллима дар ташвиқу тарғиби ҳунарҳои мардумӣ бисёр баланд аст ва айни ҳол чандон ҷуро шумо ҷалб кардаед, ки масалан ҳар моҳ вақте ки омӯзиша тамом кардан боз дигар донишҷӯи нав қабул мекунед. беҳтарин инҳо гулҳое ҳастанд, ки аз ришта сохта мешаванд. Бисёр хуб аст. меҳнат кардан ина фаҳмо аз коғаз сохта мешавад. нигоҳ кунед.
بهترین از کاغذ ساختن هر گونه گل و دیگر رسم ها. بله، در اینجا روزنامه انوار دانش و نشر رسمی دانشگاه دولتی کلوب و نشر معرفت، نشر رسمی کالج آموزگاری دانشگاه دولتی کلوب می باشد. باید قید کنیم که روزنامه انوار دانش از سال 1994 فعالیت میکند و تاریخ کهن دارد. در اینجا نمونه از آثار از کتابخانه دانشگاه دولتی کلوب می باشد. در اینجا دستاوردهای علمی آموزگاران دانشگاه به نمایش گذاشته شدند. همچنین اثرهای اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت محترم امالی رحمان هم به نمایش گذاشته شدند. این گزارش بود از گوشه دانشگاه دولتی کلوب به نام ابوعبدالله رودکی. سلامت و سربلند باشید.